لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Умедворам ҳамагитон хуб аст. Хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст тамошобинони азиз. Рӯзи саиди ҷумъа ҳамагитонда муборак боша. Иншолло ки ҳамагитон созен хубен. Ман кӯдакай дарс гирифтам, хона рафтестам. Насиб када боша камтар вай медирем, магазин медирем камтар. Чизе дар коримона мегирем, баъдан бо васими хона. Барфорам намехел об шидем, хела раҳо файтоза як-ду рӯзи якум деҳад раҳо ях буд. Раҳ гаштанам қим буда яхи. Худо ба шукр раҳоро намехел. Намак кадан чун чошидам чико кадан ки хел. Раҳо соз шида. Аз магазин бироем ягон чи бироем. Гарм хона буд. Дӯстони азиз харидомона када шидему. Хона рафтестем. Насибоз хона дадроем. нишон метем ки чи харид кардем мо. Камтар ҳамин продуктаи хона. Чизое ки дар хона набуд ҳамаро гирифтем. Тамошобинони азиз магазин омадем. Ин хеле макарони гирифтем. Намак набуд хонада. Баъдан камтар гӯшт лаҳмаку фарш. Йора горошкай барои кукуруза горошкай 4 та. Баъдан ин шампунора гирифтам. Ман ҳама намуд шампун қатъи истифода мебарам. Кадомеш ки аксия мешава ҳамо мегирам. Айнаи чиста линия якум бора ки истифода ман бурдестам, намедонам ки чӣ қадар буш маъқул шуд, барои ҳамон гирифтамша. Баъдан ин хеле переправа гирифтам барои чи салатни сабзӣ мекунем. Насиб када боша ман сабзиёти бисёр тара гирифтам барои салат кардан. Хеле йогурт гирифтам гудакда. Ин уже хурда тай гирифта гирифтам ятҷа хурд. Баъд тухм гирифтем ина тухм. Ина ёра гирифтам барои чи барои фатири варақӣ кардану баъд ягон пирог ягон чида ҳамин нағза ин бисёр вақт ҳамин истифода мебарам. Разрихи тил. Баъд ятана хали крем барои стилини ягитаи бочмо. Шир хай неҳако. Баъдан сабзӣ ина. Сабзӣ гирифтам барои салат кардану картошка. ирӯза харид тамошобинони азиз ин ҳамин чизора ман харид кардам. Чизе ки дар хона набуд ҳаваёра гирифтам камтарак намиқа чизе ки набуд ҳаминёра гирифта овардам. Пагаки кӯдак вихадной буд. Барои ҳаваи мо дер омадем хона, магазин дор омадем, гаштем мехабагем, баъд хона омадем. Агар дигар рӯзое ки дарс бошад тезак мегирем харидамона тез мекунем, хона меоем ки дарсоша бо тезтара кунам, бар вақт ховрава кӯдак бо сари айдами дарс. Ҳамин хел ҳар рӯз хай кам продуктаи хонара мегирем. рӯзғор чӣ хела ин рӯз ягон чи меёри пагада мебини як чизиш нест. ҳама хел ҳар рӯз ки ман дарс мерам ба сари кӯдака бигем ҳар рӯз да беранам. барои ҳавай кам ҳамин хел харид мекунем. як бора бисёр неё чизе ки несте ҳамнора ҳар рӯз кам мегирем меём хона. тамошобинони азиз аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастем ки канали мо пеш мерад. ҳамаш ба дастгирии шумо ҳаст. касоне ки подписатсия кардагӣ нестанд, подписатсия кунен, лайку комментария монен. аз шумо фақат як дастгирӣ дӯстони азиз. влога то охирша тамошо кунед. дар охири влог музика мемонам. ба шумо